Салом алейкум дӯстон ва касасозон хубем. Мо барои шумо ин видеода нархномаи ҳама телефонҳоро гуфта мегзарем ва як бора озма шумо да гуфта гузарам. Адресмон бошад метро Бутурская, выходи чорум иними 100 метр дуртарак ва выходи чорум омада торговый центр Зеленый ай тарафи рост ва иҷа бошад торговый центр Медроем главный выходаш ва чорум павилион магазини Риафон мешавад. Озма шумо да як дуна ай Samsung сарга то техно нархномаи телефонҳоро гуфта мегзарем. Подарим десен, подурный сайт, торговый центр Медроин. Я бушал сразу чорум павилион, магазин Риафон. Дар магазин Риафон авиакасса тоже осталась. Метунем муроҷиат кунед дар ин номеро 925 371 0388. Чака дяка, гора хубама. Дар ҷа бошад машинка универсальный, машинка ба мӯи сарпас кардан, наушникҳои березин, резиндор, соатҳо ва кабел, колонкаҳо астанд. ва дар ҷа бошад нархномаи Samsung-ҳоро ҳозир як дуна ба як дуна шумо да гуфта мегзарем. Пеш аз видео тамошо кардан якта лайк мемонем ва дар дӯстон равон мекунем, дар канал обуна шуда мемонем. Ва Samsung A06 11990 рубл. Samsung-ҳо бошад камераҳошон 50 мегапикселанд, не ки ай суратгиришон разница мекунанд. Качествои бо мисол ҳар якташ хубтарака качествои суратгиракаш 5000 мАч батарейка, дадри коробкаш бошад кабели Type-C ва Type-C ҳамаш да мешавад, уже 7 сол рафтаиса. A06 расеткаи темно-синий, зардаш ва сери светшам мешид. Ҳозир вай тамом шуда. Памяти 64 тагаш 11990 рублай ва 428 тага 13490 рублай ва 628 тагаш бошад 14490 рублай. Samsung A16 428 тага 16990 рублай и дар нархи 18490 буд. Дар аксия ҳозир метавонед харидорӣ кунед дар нархи 16990 рубл. Расеткаи сабз, темно-синий ва сери ва 628 тагаш бошад 17990 рублай. Десен 17990 рублай ва 856 тагаш бошад 20990 рублай. Samsung S5 828 тагаш 25990 рублай ва 128 тага 55 32500 рублай. 856 тагаш 55 33500 рублай. Spark-ои 20 Pro нархш бошад 8990 рублай. Дадри коробка стекло, чехол ва зарарнаки даҳватаи хиша дора қати кабел. Нархш 8990 рубл. Камераш 8 мегапиксел фронтальный камера, 13 мегапиксел основной камераи телефона. Ва M-Horse A14 ба монанди Samsung-о. Вот Samsung-ои A16, A25, A16, A35, 55 да монандай. M-Horse A14 428 ирам бошад 8990 рублай. A15 нархш бошад 15990 рублай. Расеткаи темно-синиш мондагӣ ва жолти. Касоне ки агар заказ кардани бошанд, успет кардани бошанд, сразу скриншот карда дар WhatsApp дар номерои рекламдагӣ метавонед муроҷиат кунед ва оҷа метавонед заказ кунед. M15 бошад 628 18490 рубл. Расеткаи сери ва темно-синиш астад. Иҷа да бошад Redmi 12 856 тага 12990 рубл. темно-синиш свети сериш астад, сиёҳша мешавад ва кабудша мешавад. Ҳозир ёд дар наличка кабуду сиёҳш тамом шуда будай. Ҳозир мебиёяд примерно агар ки шумо заказ кунед ҳаста айвай светошам. Ва памяти 428 тагаш бошад нархаш 11500 рублай. Redmi Note 13 828 15990 рублай. Темно-синий, сабз ва кабуд чамонстай 856 17490 рублай. Redmi 13 Pro 856 22500 рубл. 14 428 11490 рублай. 428 тага расветкаҳои сабз, сиёҳ, фиолетовӣ ва Poco S75 628 12490 рублай. Расветкаи сери, сабз ва и бошад сиёҳ
десен ягон фарқияти калониядан дорад i14 се ягон фарқиядан дорад ҳардеш пашти яга ва яда бошад Poco X6 Pro телефонҳои игравой барои PUBG бозӣ кардан ё дигар бозиҳо Poco X6 Pro тавсиятон медиҳам барои шумо 60 турбозарядка дорад 64 мегапиксел основной камерашай ва чихол пленка дар рӯ задагӣ ҳастем ва 27490 рублай Mediatek Dimensity 8300 Ultra метавонем ба телефон бемалол PUBG навигатор истифода баред расветкаи зард сиёҳ ва сериш ҳастад заказҳоро барои заказ кардан номерҳоро дар рӯи экран мемонам метавонед заказ кардан гиред Poco S61 телефонҳои арзон бошад 7500 рублай ва 7500 рублай дидесин ҳамаш инҷа 7500 рублай ва 8500 рублайш бошад бо 128 гигабайт памят дорад Poco Realme Note 60X бошад 64 тага 8990 рублай инҷа бошад телефонҳои Infinix ҳаста Infinix ҳама арзон бошад Tecno Spark Go 1 7990 рублай расветкаи тёмносини сафед ва иниш бошад памяти 128 тага дестен 8990 рубл 128 тага ё бошад 64 тага Tecno Camon C 856 17990 рубл Tecno Camon C 5G 856 18990 рубл ва ё бошад Tecno Camon C S 628 тага нархш бошад 16490 рубл Tecno Spark C 428 10990 рубл Tecno Neo 6 Power 826 16490 рубл десен телефон ҳам навигатор корфармонӣ 7000 мАч батарейка дорад бемалол батарейкаш якин рӯз мебаратон Tecno Power 6 1256 22500 рубл ва расветкаи кабуд тёмносиниш ҳаста ва и бошад Tecno Spark 20 Pro Plus 856 19490 рублай расветкаи сафед тёмносини ва и бошад зард Infinix Zero C 856 20490 рубль расветкаи сабз зард ва сафед ҳаст Infinix Note 40 бошад 856 20990 рубль 40 Pro бошад 856 22990 рубль зард тёмносиниш ҳаст ва оперативаи 1256 24990 рублай Infinix Note 40 Pro Plus бошад 1256 нархш бошад 28490 рублай ва касоне ки рӯз ҷумъа магазини мо харидорӣ мекунад чихолаш бесплатни ва мо доставкамон бошад ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонем шумо метавонед дар ҳамин номерҳои рекламдагӣ нависед заказро қабул мекунем ва агар ки дар Москва бошед то метро доставка мекунем агар ки дар дигар шаҳрҳои Россия бошед ба област шумода равон мекунем ва дар Тоҷикистон бошад ба тариқи самолёт равон мекунем дар муддати 3 рӯзи корӣ мерасад 700 рублай ва дар ҷо бошад планшетҳои 7500 рублай ва 128 гигабайт памят дорад чихол пленка ва заряднак наушник хушонама чиз дорад 7500 рубл иш бошад 8000 рубл иш бошад 7000 рубл ва чӣ мегам планшети GT 40 Ultra бошад 9000 рубл десен ҳама чӣ худаш дорад очки наушник мишка клавиатура чихол ҳама чиз даваш аст 9000 рублай саломату хонобод бошед.